ассалому алайкум дӯстони азиз, кадомое ки ҷоҳои мо личени гаймарид ҳиҷома меояд, падаркои мо олиам рафти сай. Метавонад ки ба дили пир биёй метро Алматинский. Инсоное ки ай бемории гаймарид азоб дорӣ ранги ин бародаро метавонед ки ба дили пир муроҷиат кунед. Личени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ ай 3 соат то 8 соата. Инсоное ки пешонитон дард мекунад, раи нафаскашидон хинай азоб мекаше, метавонед ки муроҷиат кунед бе ягон азоб. Иншаалло ба доруҳои гиёҳӣ мо дар хизмати шумоем. Ногуфтан ҳамон бародарои азиз, ҷоҳои мо қори дора, иншаалло кадомое ки ҷин доре, аҷина доре, биё иншаалло дар хизмати қори мо. Хоб, баъд фитабочкаҳо бародарои азиз, ин бародар мо омадааст. Тамаев фақат видеообращение мекард ку ин сағира қавдагӣ дар ин фитабочка. Биёе иншаалло ранги ин бародар мо дар фитабочка мешине, баъд душ, баъд ҳиҷома, 3 намуд массаж. Хеле қаҷон. Чӣ хис кардисай? Баъди Тамаев темболи санҷиш биёр. Санҷиш биёр. Ба ҳамон хотир бародарои азиз, ба дили пир муроҷиат кунед. Ай метро Алматинский 1 минут раҳай. Алло нигаҳбон. Худтона эҳтиёт кунед.